Черный бактериальный пятнистый томатов. Доги сиёи бактериявии помидор. Ё нуқтаи сиёи бактериявии помидор мегӯянд шава. Я касалиҳои бактериявӣ дохил мешавад. Касалиҳои бактериальный ожог ҳастай, бактериальный пятнистый ҳастай, бактериальный увядание ҳастай. Яке черный бактериальный пятнистый. Яке аз касалиҳои бактериявӣ. Бисёр ожог, увядание бисёр дарахтҳода бисёр мешавад. Яке ҳами черный бактериальный пятнистый, доги сиёи бактериявӣ бисёр ҳами растаниҳои сабзавота бисёр мефурӯяд. Ям касалиҳои замбуруғӣ чиқи қайд карда гузашта будем. Чанд қа намнокиро дӯст будоранд, намнокӣ 60-70 боло шава. Баъд ҳарорат 18-25 шава. Касалиҳои замбуруғӣ паҳншавиш тез мешавад. Аи доғи сиёи бактериявида хеле нест. Замин қоқ буданшам шарт нест. Ҳами ҳарорат шава, ҳарорат пасту баланд шава. Баъд растани ягон стресда меғелта, оби хунук мисол метен. Ё ягон дига стресда мешава, мисол сори баъд мегирем, баргоша қайчиқати мегирем. Айму ҳисобам фурӯмаданашам мумкин аст. Дигим сабабаш ҳаму пасмондаҳои боқимондаҳои растанӣ ки баъд ҳосила ҷамъ овардан мемонад дури гархона дар баргош, решаш, буташ, дар ҳамоам монданашам мумкин аст. Ям ранги ҳам касалиҳои замбуруғӣ тез паҳн мешавад, тез мезгара меравад. Якдигарда ай барг, дига баргда осиста бутада мезгара, ай бута баъд мевада мезгара. Вақти мевада гузашт, мева ранги ҳам ячи газидагӣ бори нуқта пайдо мешавад дар меваш. Агар дар барг дидани бошем, баргда барги ҳами тута абсолюта вақти мехӯра, кир мегем ку, килёнка мешавад. Барги кабута мехӯра, ранги килёнка мемонад. Анамуда монандӣ дорад. Бисёр одам тута қатъи ура фарқиятшона намеравад, хато мекунанд. Бисёр одам вақте ҳам хеле бактериальный пятнистый мефурӯяд, доғи сиёи бактериявӣ, дарҳол зидди кир ҳаму тута коркар мекунад. Ӯ бо чанд қай обам мешапем, чӣ мекунем, бо ҳамун қабо касал бо паҳншавиш тез мешавад вақти мешапем. Ҳамуда аввал касала муайян карда, баъд зидди ҳаму кор кардан дар кора. Ҳамун чӣ хел тута мехӯра, баргда килёнка мешавад, ранги дору мешапем, болои барг чӣ мешавад, тар мешавад ку, ҳам хеле намтар мешавад. Ӯ тарафшам болои баргам. Имрӯз мо шумода нишон метавон. Ина қафош. И саршавиш аст. Саршавишда якта точка, дута, сета мешавад, ҳар ҷода мешавад. И якум стадияш аст, нав саршавиш аст. Дигим стадия гузашт, ба осиста якдигарда қуш мешавад, қушида, калон шида рафтан мегирад. Рафта баъд доғи сиё намешавад, дигар ранг мубаддал мегардад. Ина ягон ҷое ки бисёр шидагиша нишон метавонем. Ина уже дигим стадияша гузашта, уже дидистем. Ранги мегӯям ҳам кир хӯрдагӣ аст. Бикунед. Инҷам ҳами то ҳами чена хушрӯ ҳарората шабона, рӯзона хушрӯ карда, нигоҳ карда оварда сабдем. Я 3 рӯз ё 4 рӯз пеш дури капа ё 36 ё 38 градус шидагӣ аст. Як рӯза аҳамият надода, яке об мондагӣ набуд, намнокӣ дури капа хушрӯ буд, қоқ буд. Я ҳарорат пасту баланд шидагӣ шуда касал фуромад. Касалам ба ҳами дури баргҳо қатъи медурӯяд. Русӣ қатъи устица мегӯянд, тоҷикӣ қатъи намедонам чӣ мешавад. ҳамун фотосинтез мегӯем ку, барг, ай барг фотосинтез, ҳамун ҷараёне ки нафасгирӣ мегӯем. Мисол ай реша мегирад, ай барг, мисол ҳамун намнокиро бухор мекунад растанӣ, через ҳамиё медурӯяд. Ай ҳамиё медурӯяд. Ҳамун черный бактериальный пятнистый. Ина иҷамина. Мекунем.
Ирам бо номи илмиш дуюм номуш ки агрономо истифода мебаранд. Хантамонис компрестрис меган, визикатория ҳам меган. Патогени бактерияи Черная пятнистис. Ба фарқияташ бактериальни доғи сиёра ай касалиҳои занбурӯғӣ, касалиҳои занбурӯғӣ ай поён сар мешавад. Ай мисобан шумо фарқияташда баред мешавад, ай баргои поён мефурояд, оста рафтан мегирад, нуқтаи растишда умуман намефурояд касалиҳои занбурӯғӣ, барое ки нуқтаи растиш бақувват мешавад. Фарқ надорад помидор ай кадом растанӣ боша, доим нуқтаи растиш бақуввате, барое ки ҷои ҳаракат мекардаги ҷошай доим бақувват мешавад. Ай мо ҳисоб нуқтаи растишда намефурояд, бисёраш ама поён сар мешавад касалиҳои занбурӯғӣ. Ки доғи бактериявии сиёда хеле нест. Ай поёнам мефурояд, ай мобайнам мефурояд, ай нуқтаи растишам мефурояд. Ай мисобам касали бактериявӣ буданша шумо метавонед қатъи касали занбурӯғӣ фарқияташда баред. Барои ҳамон бисёр наворода, бисёр деҳқонда мо тавсия метиҳем ки ҳатман ҳамин ду чизро шумо бисёру бисёр риоя кунед. Мисол вақти омонияй, озқатияй, беғарзи ё якум очурад намнокида, нем ду чида, якум намнокӣ, дуюм ба ҳарорат. Анамира шумо туғрӣ кардана ёд бигирен, шуморо қавқа касалӣ ғам намета. Ҳатман ай рӯи барнома кор кунем. Ҳозир фақат дига пешгирӣ накунем, баъд фуромадан зидди касалиҳои занбурӯғӣ, бактериявӣ, вирусҳо ё қатъи кор кардан қиин шидеста. Вақтонам бисёр меравад, пултонам, ҳама чӣ бисёр меравад. Барои он фақат ай рӯи программа як мода як бор барои касали бактериявӣ, як бор ё ду бор барои касалиҳои занбурӯғӣ, як бор ду бор воситаи барг пошида истодан, беғарзи озиқа пошида истодан дар кора. Фақат пешгирӣ, профилактика кардан дар кора. Анам хелда шумо бурд мекунед. Ҳозир Черная пятнистис касали фуромадагиай виситаи кимиёвӣ ягонташ намегира ира. Ира фақат ҳамун ай фирмаи Bionavatic антагонист ҳами худаш ҳастай, псевбактерин, Pseudomonas aeruginosus. ҳамун қатъи метавонед коркар кунед. ҳамун бактерияи Черная пятнистис Xanthomonnus compressris ҳамун антагонистяй, ҳамунро меёва мехӯра, гум мекунад. Фақат ҳамун қатъи метавонед коркар кунед. Доғи сиёҳи бактериявӣ бисёр дӯст медоштагии растаниёш якумаш помидорай, дуюмаш болгарияй. Ҳамин ду растаниро бисёр дӯст медорад. Ҳамёда бисёр мефурояд. Не ки гуфтагӣ нест ки бо дигар растанида намефурояд, бақлаҷондам мефурояд, дигар чизодам мефурояд. Не ки дар мисоли наздикиёда мисол помидор боша, баъдашда болгар боша, мисол бақлаҷон боша, болгару помидорда мефурояд, не ки бақлаҷонда намефурояд. Барое ки ҳамун чизеро дӯст медорад, ҳамуда бисёр мечаспад. Агар растани шумодан фуромада боша ҳам хеле якум коре мекардагитон фунгисиди кимиёвӣ составаш ҳамун мед боша, фарқ надорад курзата ё дигашай, составашда мед боша, ҳамун қатъи 50 грамм 60 граммша 20 литр ода ғафз карда пошида обозид ронда мебуроен ва 2 рӯз пас айхафош ҳамун псевбактерина пошида мебуроен. Бо ҳам ҳолатша нигоҳ карда коркар мекунем. ҳозир у парашам мезгарем, дуюм капашам нишон медиҳем. ҷа вақт шуда ҳамун капара карданда мо гуфтем ки аҳамият надодам. Устоҳо қин мешавад, хеле мешавад гуфтанд. Лекин бояд гапи устора нигоҳ накарда соҳиби хона бояд ҳамун форточкаро мекард. Мо сплашной ҳам 35 метр боша, ҳамида ай мобайнаш дарозаки гуфтем ҳамун форточкамон ай сини дуру ай сини бера ҳамун хеле қатъи толида ҳӯйкунака гуфтем, барое ки ду капа иҷа дуру ҳарорат гарми бад мешавад. Хушрӯ айна 4та ай пара 4та ҳаво пара ина хеле мондем, ҳамин қатъи ҳаво алишидан осон мешавад гуфта устоҳоам хушона қафо кашидан накарданд. Ана ака ҳозир ҳоҷӣ маҷбур шудестае ки ай мобайн ё мекунем мега ё ай поёнтар хеле ҳӯйкунак мекунем мега дастӣ, ё ҳам хеле мекунем мега дига илоҷ нест, накунад намешавад, барое ки рӯза уже гарм шидестае, дуру ай 30 градус боло шидестае дури капа. Саломат бошед.
خداوند دهخونیتونده برکت ده.